Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Духтарако, дӯстони азиз ва касоне ки моро тамошо мекунанд, ба ҳамаи шумо салом алайкум. Шукронаи Худо, духтарако, дӯстони азиз, звани нави ма, анамин старший директор, звани наво ма гирифтум бо хости Худои Яктоб ва инчунин дар командаи ма аз командаи мо якта директор, якта старший вице-директор, якта вице-директор буромад. Боқимонда старший лидер ҳамин хел духтаракои хушрӯ, кор дурӯғ нестай, кор дар ҳақиқат корай. Фақат дариҷа чусту чолок буданро, сабр карданро талаб мекунади кор ва барои командаи беҳтаринам анамин хел тӯҳфаҳо мондам, тӯҳфаҳои тилло, 3 чалаи тилло мондагим. Шояд яке аз инҳо насиби шумо гардад. Духтарои азиз, биёед ҳамроҳи мо кор кунед, пушаймон намешавед. Ба ғайр аз тӯҳфаҳое ки компанияи Фабелик худаш метиҳад, боз анаи тӯҳфаҳоро аз номи ҳамин командаи мо, ҳар яки мо аз дили худ бароварда инҳоро гузоштагем ба одамое ки чусту чолоканд. Барои ҳамон шахсҳо гузоштагем. На танҳо аз номи ман, духтаракоам худшон кӯшиш карда мондагиа намёра ва ма боша видео кардам баҳри шумо пешкаш кардастам. Касоне ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестед ё ин ки аз регистратсияи шумо 1 сол гузаштагиа ё шумо ҳеҷ харид кардагӣ нестед, метавонед омада ҳамроҳи мо кор кунед. Духтаракои азиз, кор барои занҳои хонашин, занҳое ки дар хона шишта мехоҳанд орзуи худро амалӣ гардонанд. Шумо метавонед омада ҳамроҳи мо кор кунед ва ба орзуҳои дили хеш расед. Боз ҳам мегӯям, кор дурӯғ нест, ягон ҷои фанду фреб нестай. Аз шумо компания барои регистратсия кардан, барои ҳамин корро омӯхтан пул талаб намекунанд. Барои ҳамо агар ки шумо омадед кор кардед, пушаймон намешавед. рӯзатон бахайру ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаактон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи Худо созим хубем. Чӣ хеле ки платьишки Фаризаро дидестед. Ай куҷо харидем? Фабелик, конечно, да. шумо мехоҳед барои кӯдакои худтон бихаред, марҳамат биёед ки мо кор кунед ё ки заказ кунед. Духтарако, дӯстони азиз, дӯстони азиз, хариди и каталогаи мо чиҳо харид кардем. Кетчупош беҳад маъқул шуд. Кетчуп харидам. Переправаш беҳад маъқул шудагӣ буд. Дига намудча гирифтем озӣ. Переправа гирифтагӣ будем, тамом шуда. Қариб уш бо як намуди дигаша гирифтем. Иншалло ай вай бо мегирам. Вай алафҳои кӯҳӣ борин бо мекуна. Алафҳои кӯҳҳои Тоҷикистон айкунам хеле бо мекуна. Баъд якта барои ванна гирифтам. Ира ҳам метавонем ки стирали машинкамона шӯем. Якта барои полшӯӣ гирифтам. Барои хушбӯйкунанда барои либосҳо 4 дона гирифтам. Шампунмон тамом шуда буд. Шампун, гел диля душ, пенка барои ванна. Кӯдако об набирад карда бозӣ мекунанд. Духтарако, дӯстони азиз, касоне ки ҳамин хел кӯдакош ҳамин хел нағма дора, ина мегирем. бениҳоят ҳам пӯсти кӯдака хушрӯ мекуна, ҳам бӯи приятнаи хушрӯ дора. Иёра гирифтем. Барои Фариза собун гирифтем. И собуни новинка, якум бор гирифтестем. Бушко. Зайкаи иёй. Метавони бушкои. Ина маҳваш да боша. Не, чун ҳамешагӣ боз дар рош ручка кашидай. Маълумай ки мактабхонаи духтара. Мактабхонаи. И гуфтестай попшӯи марам нишон биде. Аз он попшӯ гирифтем. Ҳамин қаки ҳамин компанияи Фабелик попшӯи детски зиминӣ надора, зимистона. Занаки дора, фақат занаки дора. Май кӯдакода надора. Заечка. Бе ма букушонша. Заечка. Инаи собуна гирифтадем. Бениҳоят собуни табиӣ хушрӯями қахушрӯя ки ой қахушрӯяи заечка. Зайка.
баъд як духӣ гирифтем то ма намози аср ма хондана овардем, аср шид. Фариза кушодай қутиша дарондай, хулас қутиш нест. Буш бениҳоят хушрӯ, ира Фариза худаш хуш кадаги буд. Оча биё ами духира бигирем, оча биё ами духира бигирем, гирифтем. Бениҳоят буш хушрӯ. 8 элемент дизадаран гирифтем. 8 элемент духиша гирифтаги будем барои шаварма. Дизадаранчам гирифте. Ин қушоди кадестай барои собун ки бест, яъни шумте. Духтарако нигоҳ кунед. Ин ами фабелик навистагиш то собун тамом шидана ҳами гум намешава. Фабелик меиста. Буш бениҳоят хушрӯ буда. Якум бораи намуд гирифтасем. Хай чун ҳар вақта стиральный порошок, зубная паста, дизадаран шарикиваи. Ин ами буд хариди рӯзаи мо. Духтаракои хушрӯ, дӯстони азиз, кадоме ки кор кардани марҳамат, ман шуморо ба кор даъват мекунам. Ано гуфта намонад. Ма барои худмам, барои хонара пӯшидан ин хеле якта бурук харидам. Бениҳоят материалаш хушрӯ, бениҳоят хуб. Кати футболкаш дар хона пӯшидан бениҳоят хушрӯ. Ай болош халат мепӯшид. Бениҳоят хушрӯ. Советую кадоме ки харидорӣ кардани ё кадоме ки мехоҳад кор кардан, дӯстони азиз биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Чӣ хеле ки дар аввали видео дидед, бениҳоят группамон группаи калон шидагай. Аллакай мо директорои худмона буровардем, виси старши виси директоромона буровардем. Шумо метавонед омада ҳамроҳи мо кор кунед ва званиёи худтон нагиред, ойликои хуб гиред ва ногуфта намонад бо рози гришомонда иштирок мекунед. Приветушки, приветушки. Ин ами хеле собуни хуб будай. Советуем, а? Хай бугу дӯстони азиз, баъд хайр мекунем. Хай дӯстони азиз, то влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.